салом, барномаи лайфхакҳо бо шумост. Ман Сарвиноз. ин навбат дар омодакунии хӯроки баҳории сумалакро пешниҳод мекунам. Сумалак ин ғизои муҳимтарини Иди Наврӯз аст. Онро аз донаҳои сабзи гандум ва орд муддати тӯлонӣ меҷӯшонанд. пухтани сумалаки ҳақиқӣ маҳорати баланд ва сабру таҳаммулро талаб мекунад. аммо пухтани он танҳо нисфи кор аст. онро ҳанӯз дуруст хӯрдан лозим аст, то маззаи хушбӯяш ошкор шавад. мо барои ин чӣ кор кунем? гандуми сабзидаро кофта ба як коса интихол кунед. каме об илова намуда омехта кунед. баъдан аз газвор гузаронед ва ба табақи чини фишуред. маҳсулоти кофташударо боз дар як коса гузориду об илова намуда онро омехта кунед ва ба косаи дигар фишурда кунед. ин амалиётро 3 маротиба иҷро кунед. ҳар се қисмҳои гуфташударо алоҳида ба сатилҳои гуногун резед ва яксӯ гузоред. равғани пахтаро ба дегчаи тасфон резед. ордро ба равған илова намуда ва қисми якуми маҳсулоти кофташударо бирезед ва онро бо диққат омехта кунед. дар гармии баланд пазед. баъдан вақте ки он ғафс шуданро оғоз мекунад, дуюмин қисми кофташударо резед. онро ҷӯшонда доимо омехта кунед. ҳамин тариқ қисми сеюми кофташударо илова намоед. то дами об ранги қаҳваранги сабукро ташаккул ёфтан онро меҷӯшонем ва омехта мекунем. то дами об ранги қаҳваранги сабукро ташаккул ёфтан онро меҷӯшонем ва омехта мекунем. барои насохтани сумалак ба он чанд дона чормағзи бутун меандозам. вақте ки сумалак пухта шуд, оташро хомӯш карда, дегро ба сарпеш мепошем. Сумалакро 2-3 соат хунук карда ба косаҳо резед ва ҳамон чормағзҳоро тоза карда бо сумалак барои истеъмол пешниҳод намоед. мухлисони гиромӣ, шумо ҳам аз чунин хӯроки баҳории роҳатбахш лаззат баред.